Бозам ассалому алейкум дӯсто, бародаро. Умедворам сиҳат ва саломат ҳастед. Бародаро, имрӯза навори мода яксар ғнаҷини хеле саган шведиро баҳри шумо пешниҳод мекунем. Бародаро, мола хуб бо диққат тамошо кунем. Бародаро, корпусои мола ҳамаша хуб хушру аҳамият бин. Мана мол бародарҷонои хеле тоза швед ба дили пир барои нафарое ки мол мекунанд, мол кунанд. Мана марҳамат уже ба қадам омадагия яксола ҳай. Бародаро, бениҳоят моли хубай. Мана масъалаи чочу паршан бурга хуб хушру аҳамият тунда. беҳад чочу пари дароз фасон дорад. Мабинед растани чочуро чихе дур ай бародаро. Иншааллоҳ ай моли ширте меброя. хуб бародаро, адреси мо ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, пештара ном Калхозобод. Рақами мо 402 35 98 98 дар ин номеро ватсап дорем. хоб 934 150 150 номерои дастимон. Бародаро, иншааллоҳ занг бизанед, нархи дастрас ай. ҳамин нафаре бугам мегирам, мол мекунам. аввалаш худои баракат ва бениҳоят моли хуб ай. ай қафошам кам чӣ рафтесай. неки барои буқа мондан ҳоли ёшай. як камакай гашт дад мекунем. мана масъалаи чочу пара нигаҳ кунед. бениҳоят дурӣ хеле чочу дарози фасон ҳам дорад. мана бародарон, нархи мола 15500 мемонем. муомила мекунем, дастсафкара мекунем. тамоми шаҳру ноҳияҳо муомила мекунем, дастсафка мекунем. бародарон, нархи гуфтаги моро шумо наметавонед. иншааллоҳ занг бизанед, муомила мекунем. неки моли беҳтарин, яке аз беҳтариношай. мана инса кунед, мола нигаҳ кунед. ин ғнаҷиное ки молои 40000 50000 мештаги мола иншааллоҳ насиб мешин. дистанция чочу пара бинеда мола гирифтем, нем хелиша мегири ки ага иншааллоҳ моли ширӣ шававу оянда хизмат кунада. охир Аллоҳ нигаҳбон бошад. бародаро, канала дастгирӣ кунед, лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед.